Аммо имрӯз воқеанам дар як ҳолате мо қарор дорем, барои мо ҳамаи чиз ку, ҳамаи чиз дуруст намегирад ҷашн гирифтан, барое ки хонаи як мардак мусибат омадагӣ аст, фарзандша додагӣ аст, тифлша додагӣ аст, занша додагӣ аст, модарша додагӣ аст. Бояд ҳамаи мо дуо кунем дар ҳамин Рамазон, ид, ва тамоми тоҷикистониҳо бояд Ворух раванд ид кунӣ. Инами шабу рӯз бояд рафта дар анамуҷа, гӯем ки, дуо кунанд. Мо бояд сари масъала суҳбат кунем. Бародар Убайдулло, ана, салом алейкум. Иншоалло, ки намо дохил шидем, ҳама қарзу фарза дода омадем, ина дохил шидем. Иншоалло, ки ҳамроҳтон ҳастем. Ягон, бигем, камбудӣ, беҳбудӣ боша, бозам гӯем ки узр. Ва дӯсто, сари масъала мегардем, суҳбат мекунем, ки иҷа одамо зиёд ҳастанд. Бародар Убайдулло, ман назорат дорум, шумо яъне инора қабул карда. Бале, ман кӯшиш дорум, ки бештар бачаҳоира, ман кӯшиш дорум, бештар бачаҳои бачеҳрам ба онҳо сухан битим, то ине ки дигар бачаҳои чеҳрадор дохил шаванд. Ва аз дохил аз зиёди бачаҳо хоҳиш мекунем, касое ки чеҳрадор ҳасте, вориди студия ши ва бештар бо чеҳра. Ва дар охири барнома кӯшиш мекунем, ки чӣ надорем, занги телефонӣ надорем, одамо бечеҳрарам қабул кунем. Аз ин хотир Мо чӣ намекунам, бародар Убайдулло. Яъне бародар Муҳоҷир хеле суҳбат карданд, худоҳофизӣ кунем хати худи бародар Муҳоҷир ва дигар бачаҳои бечеҳраро зид зид агар биёрем боло, нигаҳ кунем, чӣ мегӯянд бачаҳо, агар иҷозат бошад. Саломат бошем, бародаро, таваккалту ба Худо. Нигаҳдор. Худо нигаҳдор. Ташаккури зиёд, ки имрӯз омадем, ҳамроҳи мо будем ва бо мо будем, фикри андешаи худа гуфтин. Ҳар яктон, ҳамватанои азиз, инҷа воқеанам муҳим аст. Имрӯз фикри ҳар як ҳамватан имрӯз хеле муҳим аст, то ки мо оянда, қадами ояндара, қадами баъдиро бояд мо донем, ки кадом тараф монем, яъне мо чӣ боварӣ кунем ба мардуми азизи худмон ва мардуми азизи мо аз мо чӣ боварӣ кунанд. Яъне оянда ҳамин система такрор нашавад ва мо боварӣ кунем, ки мардум ҳамроҳи мо ҳастанду мо майдон мебироем имрӯзу пага. Дар бораи омадани Эмомалӣ, бигӯем ки, Россия воқеан ҳам, агар нигоҳ кунем, Путинам ҳамчун як ятим сағира монда истодааст. Путинам чӣ қадар уверенно чувствует мекард, дар ҳолати назар Каримов буд, гӯем ки, дигар инаи Беларусия буд ва аз он ҷумла Украина буд ва аз он ҷумла зиёди инсонҳо буд. Имрӯз бибинен, дар як маъракаи муҳими сиёсӣ, бигем ки, чизи Россия, Путин ятим аст, ятим. Эмомалиро маҷбурам овардагӣ аст, инҷа биё, дигар иҷа намешава, ҳеҷ ка наомада истодааст. Беларусия мега: «Ма бирам, иҷа революсия мешава, бароям ман намепартом давлата, намерам, ма бояд иҷа бошам». Хоб, бигем, Қазоқистон, мисол, Назарбаев нест, ки ӯ любое время парвоз кунад, дар бари Путин боша. Тоқаев омадагӣ аст, ӯ ҳам ситуатсияи Қазоқистон вазмин аст. Қирғизистон аз он ҷумла, ӯ ҳам ситуатсияи дохилӣ вазмин дорад, ӯ ҳам наметавона партоя биёя. Хай, Ӯзбекистон, ӯ ҳам уже гуфти ҳамн гапо, позитсияи худша маълум кард, наёмад. Путинам ятим монда истодааст, Путин ятим монда истодааст. Дӯсти азанаев, мавзӯи Раҳмонов аст. Мо бештар тазаккур кунем болои Раҳмонов, ки арзиш мо аз он лиҳоз мефаҳмем, ки ҳар кор мекунад, намекунад, мо дахолат ба низоми кишвари дигар намекунем, дахолат бо сари низоми худ мо аст. Аммо ҳоло мо иҷа мавзӯи мо ин аст, ки оё қасдан Раҳмонов тамасхур мешавад ё ине ки саҳван? Чаро, масалан, ин бори дуввум, севум бор аст, ки Раҳмонов воқеан дар Федератсияи Русия аз ҷониби рӯзномаҳои, яъне телевизиони яке аз телевизионҳои расмии кишвар, кишвари Русия ба шумор меравад, Раҳмонов таҳқир мешавад? Ҳоло мо иҷа бифаҳмем, ки чаро чунин мешавад, сабаб дар чи аст? Оё воқеан саҳван шудагӣ аст ё ин ки на? Ҳамо профессионалкае, ки ҳамо ҳамин гапа гуфтагӣ аст, яъне таҷрибаи 40-сола кор дора. Ман кофтам, 40-сола таҷрибаи журналистияӣ дора, яъне ки ӯ инсон аз Раҳмонов 10 сол зиёди дига стажи корӣ дорад. 30 сол мешавад Раҳмонов, Эмомалӣ Раҳмон, дар як кишвар президент аст. 30 сол мешавад, одно и то же инсон аст. Номи инра қасд саҳван кардан аслан туғрӣ намегирад, аслан. Бо як дона меҳмон аст, як дона. Агар кас се чор тан боша, яке ки, бигем ки, перепут. Албатта, қасдан буд, як, бигем, мазоқ кардани Раҳмонов буд ва, бигем, як номи нав додани Раҳмонов буд дар, бигем, ҷомеа, ки мисол ҳамин тари аст. Албатта, ягон ҷои саҳван надошт, ҳамаш қасдан буд, ҷурта кардан, тайёр кардан. Бозам бигем, ки барои ами чӣ кардан ва дар бораи агар Эмомалӣ Раҳмону Тоҷикистон барбигардем, ман фикр назар ма бугум, рейтинги Эмомалӣ ё боварии мардум дар Эмомалӣ Раҳмон ё ки Рустами Эмомалӣ 0% аст, 0%. Ва имрӯзам барои Путинам, бигем, ки Россия, ки чӣ хеле ки мо ки дар зерҳимояи Россия ҳастем, хела хела дар як ҳолати ногувор мондааст. Худои накунад, мега, Эмомалӣ дар як чӣ шава, яъне ки мо кира метавонем дар уҷа на дальнейший программамона бигзаронем беста. И воқеанам Путинам дар як чорраҳа мондагӣ аст. Дар айни ҳол дар боз анами чорраҳа мондагиш, ки ҳамроҳш нестанд, гирдуванашда совет битан, Назарбаев, дигаро, яъне ки ё ки дар мушкилиш нестанд. Тоҷикистон ози дар аломати савол мондагӣ аст. Толи ҳам хел меташон Китайда мега, ки тамом, аки дар ҳамо контроли ту медроя, зерҳимояи ту медроя, биги худат контролш ку. Толи одам пайдо мекунанд, ки Эмомалиро заменить кунад. Рустам Эмомалӣ президент шида наметавонад, барои он ки 0% доверие аст. Барои президент шидан дар як кишвар ҳадди ақал як миқдори мардум ба ӯ эътимод дошта бошад, пуштигир дошта бошад, овозте дошта бошад. Рустам Эмомалӣ 0%, Эмомалӣ 0%. Дар дохил будагӣ инсонҳое, ки имрӯз дар сиёсати Тоҷикистонанд, аз нигоҳи аналитики политолого 0% доверие доранд дар байни мардумшон. Яъне ки аз ятиму сағраву бесоҳиба ҳама бигирем, нигоҳ кунем, 0% доверие аст. Мардум ҳеҷ гаҳ он кори карда омадистанд ё танҳо ба зури автомат, ба тарсондан худшон. И хел бигем, ки як тарафдор дошта боша, як қисми ҷомеа тарафдориш кина ва як қисмаш на, неки тари нест. Ҷомеаи мо 99% уже тарафдорӣ намекунад, аз мардикор саркардагӣ то, бигем, ки олими дину олими дунёву олими ҳама ҷабр дидааст аз дасти ӯ. Хиёл кард, ки ман ҳамин режими Сталин қатъӣ барқарор мекунам, меом, аммо иштибоҳ кард. Аммо аз доверияи мардум биромад бирафт, дар ин байн аз доверияи мардум биромад рафт. Барои он ки ӯ давра Сталин метавонист, ки крупно биқапа давлата, ҳеҷ кара ҳеҷ ҷо биромада натон намона, яъне ки контроль куна. Ва ин солу замон ина Корея карда истодааст. Назар кунед, ҳамара қапидагӣ аст дар як дуруни сетка. Россия ҳамун сталинворӣ пропагандаша мебара, ҳеҷ ка ҳеҷ ҷора телефон надоранд, ҳеҷ надоранд, ҳечира намебинанд. Хиёл мекунанд, дар дунё аз мо да зудтарин, бойтарин давлат нест. У тарафаш чӣ мехӯранд? Бринҷ мехӯранд. Ҳамаи ҷора ку ҳар рӯз мега, уҷа камбағалай, ҷанга, иҷа, ита, иҷа. Мо тинҷе, мо гил гилкорӣ дорем, шефи мо зурай. А мо Тоҷикистон чи аст? Мо ҳамин кори Кореяро такрор кардем, зулм кардем дар сари мардуму. Аммо Эмомалӣ иштибоҳ сарӣ буд, мардума сар дод. Мардум Аврупо рафт, Амрико рафт, мардум Россия омад, Қазоқистон омад, дигар дунёҳоро дид, дигар дунёҳоро дид ва дигар Раҳмонов қабул намекунад. Иҷа ҳозир Кремл вообще-то бечӣ мондагӣ аст, яъне ки без преемник мондагӣ аст Тоҷикистон. Тоҷикистон преемник надорад дигар. Иҷа единственный вариант аст: агар ҳозир ҳамин ҳолат инқилоб шава, агар Россияро агар калашкор кунад, яъне ки политологош, ман ҳамчун совет метам барои Россия, ки ҳозир агар шароит боша, ҳамин ҷоша замин кунен, Иззат Амона бимонед, то ин ки Иззат Амон рейтинг ва эътимодаш дар дуруни мардум аз 60% қариб боло ҳаст, яъне ки дар байни муҳоҷиру дар байни дигар инсонҳо Иззат Амона мардум эътимод мекунад, Иззат Амона мардум гӯш мекунад, тарафдорӣ мекунад. Ва гӯем, ки дипломат аст, хондагӣ аст, кор кардагӣ аст, лафзи мардума медонад, тоб додани мардума, яъне ки ҳамроҳш кор кардана медонад, чӣ рафтор кунад. Агар имрӯз Россияра калаш кор кунад, аз ҳамин фурсате, ки Иззат дар Тоҷикистон будагиш, истифода бара, Эмомалӣ Раҳмона қатъин ҳамин авлоду чавлодаш, бигем, революсияро организовать кунад, Иззат Амона бимона, бигем, ки Тоҷикистон боз метавонад, ки як чанд қадари дига процветаться кунад, выживать кунад. Баъд аз ӯ демократия, боз бигем, ки хай, интихоб, дигар чизо мешавад. Ман ҳамин қадар совет доданӣ ҳастам Россияда. Беғарз аз Иззатамон дигар оппозитсияам вуҷуд доранд, мардум эътимод доранд, аммо оппозитсиё дур аз ватан ҳастанд ва гӯем, ки яъне камтарак боз мушкилиҳои худша доранд. Аммо дар ҳамун дохил будани Иззат Амон ҳозир як шанс ё ки як варианти Бигем, ки филвори вариантай, деввори вариантай, ки барои Россия ҳамин корро анҷом бидад. Агар фораш не, ки нафораш, баъд аз и Тоҷикистон дигар контроли Россия, яъне чиш меброяд, ранги Қирғизистон ворӣ. Баъди Эмомали Раҳмон ки як революция шид, дигар тамом, бигем, Қирғизистону дигар нами эътимодаш, нами, бигем, уважение ш нами мешавад. Ман ҳамира гуфтанӣ будам. Ташаккури зиёд, бародари. Бахшиши зиёд, бахшиши зиёд. Убайдулло. Я лаҳза, я лаҳза, бародар Фарух суҳбат кунад. Хеле фарму, бародар Фарух. Бая бори дигар салому алейкум. Астанаев, хеле хуб гуфте, хеле суханронӣ хуб карде. Агар ҳамин, ман як пешниҳод доштам, успеть накардам, олиам худтонда гуфтанда, ки Астанаев, агар ҳамин суханрониётон агар ба забони русӣ мешед, ягон мавзӯе ягон мекарде, ки бо ба забони русӣ мешед, забони русӣ карде гап зада, ҳамёра, ҳамаи ҳамиро гуфта, хеле хуб мешид. Барои он ки аксарияти бисёри кадоме ки ба сурат медароянд, видео кади медуранд, бисёрш дар Россия ҳастанд, бисёрш занои рус доранд, бисёрш қатъи русҳо сарукор доранд. Ина шахсан ман худум қатъи ина пассажиро мегардум, ман кор мекунам. Ҳастанд одамое ки ҳастанд, ки сухани мнение худшона гуфтанӣ ҳастанд. Мешавад кард, агар ба забони рус шавад, беҳтарин, беҳтарин. Фикрҳои хуб гуфти, Астанаев, раҳмат ба падарот. Ташаккури зиёд. Бародар. Аммо дар русӣ се қатӣ мехондум да, барои ҳамо чӣ накардам. Агар иҷоза бошад. Беҳтарин мо нака, чӣ хеле мешавад, чӣ хеле мешавад, ака, ҳамин чапароста чӣ хеле мешавад гап задан гире. Мақсади гап ҳаста, ки усода, ака, наоборот, ҳамин русо дар ҳамин ҷа ҳамин хел инсону ҳамин хел гап зана, наоборот, гӯш мекунанд и хушрӯтар мефаҳманд, ака. Ҳамин чала нимколаша, ака, ӯ одаме ки охча баъд современный мегира, ӯ чересчур аккуратный, баъд мега цц када гав мезана, ӯ хеле ӯ хеле метарсан, ёам о ёам дуруста. Дӯсти азиз, ҳаст каналҳои забони русия аст, ки ҳар рӯз, ҳар ҳафта мешавад, дар унҷа аз ин пешниҳодҳо унҷо карда шавад ҳатман. Беҳтарин мешавад, Бадло, беҳтарин, фикри хуб мешавад. Агар иҷозат бошад, ма суҳбатат кӯтоҳ кӯтоҳ ба бачаҳое ки чеҳра надорам битим, баъдан бубар мега худм суҳбат мекунем, бародар. Салом алейкум, акай Убайдло. Амин ду даҳан гап, масъалаи билет гап занам, хориҷ мешавам. Бифармо, бифармо, кӯтоҳ, муфассал. Ман ҳами Россияда, Москва даем, ака. Дута, як ки 3 сола, якта 4 сола оилам ай Тоҷикистон оварданиемшон 25 000 сомон ай билет. Ина 25 000-е, бача, қимати баъзиш нака. Ҳар сеша, ҳар сеша, ҳар сеша. Ина нигоҳ, ки як гулаки 3 сола, якта 4 сола оилам 25 000 сомон яка билет. Теҷ 25 000 сомона дар чанд моҳ кор мекунӣ, дӯсти азиз? Хайна, я средний муҳоҷире, ки муҳоҷири дар Москва, ман ҳама акаи Фаррух ори таксистам, я средний муҳоҷире, ки Москва да, агар мисол бачаҳо стройка я ҷоя мехай, я средний ойлика бигирем, 35-40 ҳазор ай зиёд нестай. Ина ай 35-40 ҳазор, агар 15 ҳазорш, 5 ҳазорш патент боша, 6 ҳазорш квартирапулӣ боша, бояд 10 ҳазор шаб, чанд сумш мемонад? Ҳичиш, сифр, 10 000, 5000. Хай, намихелака, ина худат агар хулосата бурор. Масъала ман ҳамура фикр рамондам, аист чӣ хеле кунам, мегум, биёрумшон, 2 солай давҷам бо, мегум, ки ҳам 2000 доллар кунам, ҳамуҷа ягон 2 соли дига мехӯрам, бо айс рафта намешавад, ки уҷа бекор мемонем. Масъалаи билет бисёр масъалаи дарднока, ака, ҳами масъалаи билет. Дӯст, аз як бор ҳаминҷа чеҳрата нишон метиҳӣ, хичу меоянд, билетит мегиранд, мебаранд. Як бор бахшиш мепурсӣ, хичу мебаранд. Агар дидӣ нашид, билет сумо нарасид, ҳам хел ки ҳози роҳ ҳаста. Не, ман худам аю биҳишт дигар рафтан нестам, мегум, ки ҳам биҳишт несту бие. Хуб бош, ташаккур, дӯсти азиз. Ҳатман ҳарфи шумо шунида шуд. Ин мушкил воқеан зиёд. Дар ин мавзӯъ бозам як рӯз дигар иншоалло баҳс мекунем. Ташаккур, дӯсти азиз, ки огаҳ кардӣ, аз ин тасдиқ кардӣ, ки воқеан мо дуруст гуфтем. Бародар Абдураҳим, бифармо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва ва алайкум баракатуҳ. Салом. Саломи худро ба тамоми халқ мерасонам, хусусан ба Астанаеву ба шумо. Ваила я Астанаевам шигонакш, ай барои Аллоҳ дӯст медорем. Худаш барнома мекунад, 3 соат биравад, 2,5 соат ча худаш гав мезанад, ним соат мо вақт метиҳад. Дар ин барномаи Убайдулло ба як зури дур омада, ҳамҷо гап намеча гап занем. Я тормозота кам кам бичико, хи, бародари азиз. Ҷара аки чеҳраи мо пуштагия гуфта, дигар моро гап наметӣ. Дар гурӯҳҳои шумо ҳам хел одамое ҳастанд, ки шумо войра худтон иҷозат наметиҳед ба чеҳраи озод гап зан, барои ки войра ба як рӯзи ва ҳар як кас вазифаи худша дора, иншалло. Шарт нест, ки ман я доктринаи шумо қадри ризо нестам, ки шумо ҳамаро даъват мекунед, ки чеҳраи озод қатӣ чӣ кунанд. Ҳар як одам ба як рӯзи чӣ вазифаи худша дорад, аммо баъд ҳами ҳамамо медонем, ки ҳамаро Худованд касеро ки хоҳад, соҳиби обрӯ мекунад, касеро ки хоҳад, беобрӯ мекунад, касеро хоҳад, Аллоҳ соҳиби давлат мекунад, касеро хоҳад, камбағал мекунад. Ҳамин гап дар шумо ризоем. Ҳами ягон бародар Убайдулло, ту аи оморух шояд ки бахабар бошӣ. Ман як бисту чанд сол шуд, дар ватан нестам. Шумо ягон маълумот доред, ки ҳами иштирокчиёи Ҷанги Бузурги Ватанӣ дар ҳамин ватани хумон чанд миқдор одам мондагия? Шумо ягон омор доред? Омори дақиқ надорам, чанд қайгаш мондааст, вале фикр мекунем, ки тақрибан намондааст. Хуб, монда боша, чанд нафарига шумориданӣ аст, вале Ман ҳамҷа як чизро пурсам аз шумо, дӯстои азиз. Ба бигем, ки чизи агар дар ниҳои падари Эмомалиро агар кофтуков кунем, дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ мурдагӣ аст падари Эмомалӣ. Чаро дар, бигем, ки новостии Россия гуфт, ки яъне падари Путин, амакиҳои Путин ва аммаи Владимир Путин, яъне дар ин ҷангҳо, бигем, ҳамун калону, бигем, нобуд шидагӣ ҳастанд ва ранид шидагӣ ҳастанд ва дар бораи падари Эмомалӣ нагуфт, агар ки падари Эмомалӣ дар Ҷанги Бузурги Ватанӣ, бигем, ки вафот карда бошад? Яъне ки ҳамин саволи мада ҷавоб надоде. Мақсад бигзор. Дӯсти азиз, омори дақиқ надор дар ҳоли ҳозир. Ту манзур аз касое ки зинда ҳастанд, ҳамира манзурат аст? Дуруст. Аз ино теъдоди шумора, яъне оморша дар ҳоли ҳозир ман надорам. Агар ки аз модераторо хоҳиш мекунем, ки касое ки маълумот доранд, ҳатман чӣ кунед, ба мо бирасонед маълумот, иншоалло. Ҳамин хулосаи гапи ман чия, Убайдулло? Хулосаи гапи ман ҳамие, ки агар мақсад 100 касам ки монда боша, агар як касам монда боша, ҳамин сарвари давлати мо бояд мерафт, дасти ҳавай меафшуруду рафта дар пеши Путин хича шарманда намекард, мудоме ки Аллоҳи бузург вая ба ҳамин сухани ҳамин Иммануэл гуфтагӣ вая шарманда кард. Ҳамун гаперо, ки ҳамун одам хато кард, қасдан гуфт, ҳамун гапа дар даҳани авай Аллоҳу субҳанаҳу ва таоло ба даҳани авай ҷорӣ кард, шарманда кард и одама. Бояд и аки шаҳидои як ҳафтаинои мо усу беста ӯ ҷангеро, ки 76 сол пеш буд, на, 74, 75 сол пеш, ҳамин мардуми мо бисёр шаҳид шудагианд дар ӯ ҷанг. Як дуюмаш, ҳамин чанд касе ки зинда монд, ҳамоам ай барои ватан, ӯ вақт як ватан буд, ай барои ҳамин ватани худмон ҷангидан, зинда мондагиан ятанимташ. Мо ҳозир як бародар бобиш участник войны дар онҷа, ҳамин сол пурсидим, мега, солҳои пеш як чинимчи кмр меоварда мезон, як чинимчи як 100, 200, 300 сомон медоданд. Мега, ин солҳои охир тамоман назар накардаистанд иштирокчиёи Ҷанги Бузурги Ватанида. Ҳамин гуфтанием, ки ҳамин одам бояд намерафт, намедавид, намерафт пеши ҳавай. Ранги чӣ хеле ки ҳамин бародар Астанаифам, агар дар Шветсия, дар ҷое, дар онҷа, агар яке дар онҷа телефон кард, ман ҳамонҷа мешидум, дар пеш гап мегуфтум: «Хай, Акмалҷон, биё хона, мешинем, мо ҳам хея тоҷико як чи дорем, хай биё», мегум, «бародар, биё бишинем, як пиёла чой». «Хай, майли», мега. Ҳами хай нагуфта, ҳами гапа то охир телефон намода медавам, меоя. Ин ҳами шояд ки Путин гуфта боша, ки хай, то биё парада. И ҳами телефон намонда, билета гирифт, парид, дад, рафт, билет нагирифта, хамаша ихчунай хес рафт. Дар кор набуд рафтан ҳамуҷа. И димнаҳои моя бояд меистод дар пеши ҳами одамои худаш, ҳами дар пеши ҳам мусафедои таварруки, ки ятанимта мондагиан. Бигзор ки 100-та монда боша, бигзор ки 50-та монда боша, бигзор ки 30-та мондагӣ боша, ай тамоми ноҳияи ҳами Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳама ҷамъ мекард, Душанбе меовард, дар гирди ҳавои мешишт. Шояд ки баъд наверову аверову чаверои ҳавои мегуфтанд, ки ҳамин бобои моро қадрдонӣ кард. Мумкин ягар рейтингаш боло мешид. И овард рейтинги хича зад то уровни Иммануэл. Иммануэл, агар шумо худтон бидонед, вай хеле одамои муханнасоро хеле ном мемонанд, аузу биллоҳ. Барои ҳамин ҳамин ду даҳанга гуфтанӣ будам, хориҷ мешавам. Худованд нигаҳбон. Худо нигаҳдор, бародар азиз, худо нигаҳдор. Бародар Кулоб, бифармо. Салому алайкум. Кулоб, ва алайкум ассалом. Як ду сухан доштам, бародарҷон. Ҳамин худо дагав мезанам, бародар Убайдулло. Бифармоед. Як савол. Саволи дигар, акай Астанаев, худо дадоро. Акай Убайдов, ҳамин худо дар кадом давлате? Ҳамин муҳим аст, роҷеъ ба мавзӯъ аст. О, роҷеъ ба мавзӯъ, ҳамин кадом давлате? Маврӯз имрӯз роҷеъ ба Эмомалӣ Раҳмон ва сафари ӯ аст. Агар ҳар лаҳза мавзӯъ роҷеъ ба ма шид ва Э, Эмомалӣ Раҳмонов, Эмомалӣ Раҳмонов дар отдельно гап мезанам. Ҳамин худо дар кадом давлате, бародарҷон? Ман дар Инглис қарор дорам, Инглистон. Намешуд, ки ҳамин муҳоҷирое, ки ҳаминҷо азоб кашидаистанд, дар ҳамин Федератсия Россия раи ҳамин англисиро нишон медодишона, мезадан, мерафтанд ҳам давлати Европа? Дӯсти азиз, ман аслан аз он рӯзи аввал зидди ҳастам, ки мо дар ягон давлатҳо қарор дошем. Ҳамин алон як имконият шава, аввалин касе, ки барбигарда ба ватан, ман аст. Ҳеҷ вақт фикр накунед, ки мо тарафдороне ҳастем, ки мо битавонем як тарафи давлат дига бирем. Мо бояд барбигардем. То замоне мо барнагаштем, инқилоб намешавад. Ба ин хотир мавзӯъ дар инҷа пушони тараф баргаштем. Ватан, ватан, ватан. А бача, дар Тоҷикистон одамхӯрӣ рафсуда, ту куҷо бармегардӣ? Ту дар уҷа лишний. Гаштем сари мавзӯъ. Ака, унҷа як бақлашкар афған 105 сум шуда, ту куҷо бармегардӣ? Ту шори вообще масти чи? Баргардем, бақлашкара бояд арзун кунем. Мо лаҳза баргаштем, инқилоб мекунем, чизо арзун мешавад. Ҳар замоне ки мо гирехтем, рафтем ҳар тараф, арзун намешавад. Мо мушкили имрӯз аст, ки дар хориҷ қарор дорем. Агар ки имконият шид, мерем дар дохил, уҷа мубориза мебарем, мардона, шуҷоонавор дар муқобили душман меҷангем. Имрӯз мо душмани дохилӣ дорем. Раҳмон як аз душманои аслии дохилии мардуми Тоҷикистон аст. Бояд мо дар дохил уҷа дар муқобилиш мубориза бибарем, хусусан дар ин ҷанг шида буд. 20 бақлашкар афған Тоҷикистон роҳи карама Федератсия Россия авлодо гардигириш кушокушӣ карданд. А бача, Ай, клуб мешавад? Не, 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 ай клуб не, бародарҷон, ай клуб нестам ман. Худо беҳтарин. Як овози зиёдтӣ дорад. Хуб, бародар Кулоб, агар не, дигар оиди роҷеъ ба ҳамин мавзӯи худ чизе гуфтам, охир сухан роҷеъ ба сафари Раҳмонов ва номи дуввум мондан. Надорам, охир сухан надорам. Хай, ман дар метроям, бародарҷон, буромадам. Хая, ҳила мекунам, бо медурам, зангр мезанам, эътимод бардор. Феълан худоҳофиз. Акай Астанаевта гап доштам ба. Бро, иншо ҳатман дубора гап мезанем қатиш. Ай метро бро. Аҳмадшо, бифармо, ё ки снайпер Эмомалӣ, бифармо. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Маро мешунавед? Бале, бародар, садо меояд, бифармо. Мо як ҳами савол доштем ба ҳами акай Убайдулло Саид Астанаев, ба ҳами гурӯҳи 24, Муҳаммад Иқболи Сабур ва ҳами шахсият як хитоб. Бифармо. Ҳами худтон ҳозир дар кадом шаҳр истода гап мезанед? Ман ҳамин алон 2 дақиқа пеш хабар карда будам, ки дар Инглисам. Дар Инглис. Шумо дигар давлатҳо истода, мақсад, мардум, гурӯҳҳо, тафриқо, мақсад, тафриқанда, барои чӣ худатон рафта, мақсад, дар ҳамон ватан ки ноҳақиҳо дида, ҳамин корҳоро дида, барои чӣ аз дохили ватан гап назада, ҳамин берун гап мезанед, ба мардум тафриқа меандозед? Ман ҷавоб доштам, бародарҷон. Дӯст азиз, қатъ накунед, моне то охир суҳбат кунад. Шумо 10 бор микрофонтонро хомӯш кардам, бо фурӯзон кардем. Монеш суҳбат кунам, мушкил надорад, баъдан суҳбат мене шуморо. Мақсади ман аз ягон тараф нест. Мақсади ман, мақсад ҷиҳат аст, ки ҳамин пои мо ҳамин ноҳақӣ, ҳамаи корҳо чи аз дохили ватан гап зада, аз дур ба ҳамин корҳо. Дӯсти азиз, худат дар дохили ватанӣ? Не, ман худам аз берун, дар хориҷ. Дар дохили ватан кай буди ахирон бор? Зиёда аз як сол дар хориҷа ҳастам. Ягон бор рафти дар ягон беморхона, ҳамуҷа бугӯ, ки вақте ки ҳамин зани ман, масалан, ё модари ман, ё ҳар як хештавори ман, хоҳари ман таваллуд кард, пул нагирӣ? Ягон бор танқид кардӣ ҳукумата аз наздик? Не. Пас чаро ва модоме кореро накардӣ, дигаронро мегӯ, ки биред дар дохили ватан бикунед? Мекардӣ, натиҷаашам медидӣ, баъд моро намегуфтӣ ин кор. Як бор бояд дар дохили ватан ҳамин корро бикун, мегиранд, мебаранд, 100 сол зиндон мемонанд, мекушанд, нобудат менанд. Фазои дохили Тоҷикистон имрӯз ба он сатҳе нарасидааст, ки мо дар дохили Тоҷикистон бирем, чӣ кор кунем, ин интиқодҳоро бикунем. Ҳар лаҳзае ки ин фазо барои мо омад расид, расидем ба он сатҳ, бармегардем, ин кор анҷом мекунем. Дар ҳоли ҳозир мо наметавонем ин корро дар дохили кишвар бикунем. Раҳмат барои ҷавобтон. Шумо фазоро бисозед, танқид кунед, дар дохил да Раҳмонов одат кунам, мо барбигардем. Снайпер Эмомалӣ, бифармо. Салому алайкум, акай Астан, акай Убайдулло, худо умри дурустон бута. Баъд чалом алайкум ба Эмомалӣ, барое ки монголи кореяте саломи монголӣ додам дар корда. Монгол чени азоб надода буд мардума. И сафарша дидем, бовар ки и ӯ кида мевардорад дастша тарафи ҳамун мухлисои урус кадеса, как будто вай урусо дӯст медора охи. Эҷа ҳамун соли ду На, ӯ хел нест. Унҷа фикр кард, ки мардуми тоҷикам дар ҳамун ҷашн қарор дорад, як чанд касе ҳамунҷа ҳаст, тараф дастошам хеле кард, ҳамун мардуми тоҷика гуфт. Ман рости гап рӯи амура пеш овардам, наздик карда дидам, тавба, тавба, тавба кан. Ана иҷа ку ман хидмат клубам, бародарҷон, соли 2000, хато накунем, 11 ё 12 буд, вай бачааш футбол давома буд. Амуҷа момент буд, ки мо бояд қанати рости ӯро мешикастем, не ки афсӯс, бо амуҷа ами калазардо, яъне русо даромада халос карданд. Бовар ки як митинги шида буд, ки баъдаи аму уже ӯо сар кардан ҳар як чолафоро киштанд, мақсад кабута киштанд, ҳамара нест карданд. Ё хитрый анда, антихитрый анд, яке иншоалло мегум, ами як охи снайпер охи бо мекиши ура паданалата, бо мегӯянд, ки инаи гурӯҳ буромад кишташи, бояд ҷавоб бита пеши мардум да и иншоалло ҷавоб мета. Ина ҳар як таймо фикр накунад, ки мақсад Умаралира шери нара киш нест ка, фикр накунад, ки мо хаб мекунем ё ки иззат ҳамона буд, допустим. Не, наоборот, мора заводить кестай, тира насиб иншоалло мегирӣ ту. Ҳай мардуми муҳоҷир, дай мардуме ки ту бегуноҳ қатл кардӣ. Мардум, натарсем, всегда вперёд! Зинда бошед, зинда бошед, дӯсти азиз, ташаккур, ташаккур. Ҳамавақт бачаҳо гуфтанем, натарсе, не, ба худо, на миллион, ае на миллион ки как надо, можно жить там. Гуфти гапҳо, ҳама чиз дар мо ҳастай. Ман худам студентам дар Москва, нақл мекунанд логика, предмет дар бораи Тоҷикистон мегзарем. Мегӯяд, те люди, которые приезжают сюда зарабатывать за 35 тысяч, 40 рублей, они могут это деньги у себя зарабатывать. Пас урус бидона, мардуми мо, конечно, ҳамаш бояд бидонад. Ҳами гуфти, ҳамун бародари сабурӣ гап мезанад, бисёр суханҳои хуб мега, клуб аст. Ҳар як хона як касе бихезин, ҳар якта имонта. Худони гапон томоша ки Астанаев гуфти, ҳамин гапҳо ҳаматона дӯст медорам, барои ҳақҷӯен. Бо барномаҳои беҳтарин, беҳтарин. Одамое ки мегӯянд, ки шумо чӣ ба давлатҳо гап мезанед, бародари азиз, як савол худат ҳозир гӯш кесай, ман тра метам, худат роҳат мекунӣ. Ӯ хеле мегӯӣ, ту чӣ ба ина як саволи оддӣ, ки ту майли дар Тоҷикистон гап зада наметавонӣ, пас ту худат даже экранта включать карда наметавонӣ, ки хитаи ти аз дурӣ бигӯй, пас чӣ ҳоҷати бародароро таҳқиқ кардан? Пас ин фикр логично нест. Так что там, бародари хуб, фикр пеш аз як чиза назар кардан. Худо нигаҳбонтон боша, гӯш мекунем. Салому алайкум. Ватандӯст, бифармо, микрофон тагирён ку. Ватандӯст, ватандӯст, бародар муҳоҷир, бифармо. Ватандӯст микрофонаш хомӯш аст. Муҳоҷир, микрофон тагирён ку. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум салом, бифармо, дӯсти азиз. Хуб ҳастед, ака? Саломатӣ хуб ҳастед? Ташаккур, дӯсти азиз. Ака Астанаев, саломатӣ хуб? Муборакӣ, муборакӣ идо, муборакӣ. Ташаккур, аз шуморо муборак бошад. Мубориза. Фармо, сари мавзӯъ, дӯсти азиз. Сари мавзӯъ дар чӣ бора буд? Дӯсти азиз, хоҳиш, дӯсти азиз, мо хоҳиш мекунем, як бор барои дубора гӯш кунед, дақиқан пайваст мешин. Нодуруст аст, ки вақте мо аслан мавзӯъ аз аввал хеле суҳбат кардем, видеоҳоро ҳам гузоштем, баҳсҳо хеле гарм сурат, дар мобайни баҳсҳо мавзӯъ ҳар тараф меравад, вале мавзӯи аслӣ мо имрӯз сафари Раҳмонов аст ва ном бурдани ӯ Эммануэл Макрон аз ҷониби телевизиони Русия аст, ки чаро чунин корҳо нисбати Як президент сурат мегирад? Чаро президенти Тоҷикистон мавриди тамасхури расонаҳои, масалан, хориҷӣ қарор мегирад, дар ҳоле ки як меҳмон буд? Нахо як меҳмоне ки хосе ки биёяд, масалан, дар хона бо тамасхураш кунад. Ҳоло агар 10 меҳмон мебуд, мегуфтем ки хай, яке иштибоҳан, саҳван як номе гирифтааст. Ҳоло як меҳмон буд, вале номашам боз ҳам задан Эммануэл Макарон. Сари ҳамин мавзӯъ аст, ин чӣ таъсире мегузорад? Бале, фармо. Таъсири сахт мерасонад. Барои беқадр будани ҳамун президента худша нишон медиҳад, ки то чӣ дараҷа қадру қимат доштанш. Дигар мардумаш дар ҷо қадру қимат мемонад, вақте ки президента ин қадар беобрӯ ҳисоб кунанд. Ҳоло, дӯсти азиз, ман инҷо мехоҳам як чиз дигар ҳам ҷа зикр кунам. Ширкати алюмин завод як чи ҳам дора, онҳоро ҳамин суҳбатҳоро монда буданд. Дар ҳамун замон ҷое ки Эммануэл Макарон мегӯяд, дар ҳамон ҷо садои дигареро овардааст, мегӯяд ки ивазш кардан, фарқ карда мешавад. Нигоҳ кунед, чӣ хел хитри худ карданд. Ҳамон ҷо садои дигарро овардан, иваз кардан, ки Эмомалӣ Раҳмонов мегӯяд, ҳамон ҷои тамасхур. Ҳоло аз ин да шумо метавонед дипломатотонро равон кунед, бирем телевизионро маҷбур кунад бахшиш бипурса, узр бипурса. Ин бесаводиро нигаҳ кунед, иваз карда гаштиянд бесаводанда. Дӯсти азиз муҳоҷир, худо нигаҳдорат бош, агар суҳбата ба дигарро битем. Душанбе, бифармо. Салому алейкум. Ва алейкум салом. Сози хуби, Убайдулло Астанаев, чӣ хел рӯз пишти ман намонди гав занум. Фармо, суҳбат ки, дӯсти азиз. Ҳамин Убайдулло, рӯз ба рӯз ҳамин мардум бедор шудастаю, чизи шумо каналда одам кам даромадиста чанқаш. Дӯсти азиз, ҳар Рамазон ҳамин хел аст, одамҳо кам мешаванд ва тобистон ҳам хусусан мардум бештар дар берун мебуранд. Ин маънии ӯро надорад, ки каналҳо кам мешаванд. Ин шумо ҳамун фазоро ва вақта мушаххас бидонед, ки як вақтҳое аст, ки масалан зиёди бинандагон теъдодаш боло меравад ва вақте аст, он поён меравад. Ин ба ҳамин маъно нест, ки мубориза чиш поён шида истодааст. Тобистонҳо хусусан бинанда кам мешавад, масалан, вақти моҳи шариф Рамазон бинанда кам мешавад, мардум гурусна ҳастанд, аз кор меоянд, хоб мераванд, вақте пайдо намекунанд, ки кор кунанд. Азизи лиҳоз, ба ин чиз аслан аҳамият натиҳед. Мубориза ки сус намемонем, мерава, пеш мерава. Мақсад ина мардум рӯз ба рӯз бедор шудеста. Ай ҳамин бедоршавии мардум шумо хайф доре ё не? Чаро мо бояд хайф дошта бошем? Мо худмо талош мекунем, ки мардум бедор шавад. Мақсад ози мардум, шумо мегӯед мардум бедор шавед, зидди диктатур, мақсад бихезед зидди ҳукумати оилавӣ. Хай, ваё хайф мекунанд, ки мардум бедор шавад, зидди мо мехезад. Шумо хайф надоред? На, ин барои мо ифтихор аст. Мардум мехезад, мардум мехезад зидди шумо ҳам. Хай, фикри шахси худша мегӯяд, шумо ҷавоб дода наметавонед, мекише, ай эфир мебуроред. Дӯсти азиз, мо кира аз эфир берун кардем? Ина дабарат будагӣ Астанаев, ай гурӯҳи шумо, ҳамин рӯзам тарика. Охи, дӯсти азиз, Астанаев аз канали шахсиш баромад дошт. Намедонам кадом канал, ки як яке мебурояд. Ҳоло дар инҷа худат суҳбат дорем, мавзӯъ дигар тараф аст, гапа дигар тараф бурда истодем, ман барои худат вақт дода истодам. Ҳоло бо аз гирибони ман гирифта истода, ки чӣ фалон кор мекунем. Ҳоло мавзӯи мо сари Раҳмонов аст, худат инҷа омадааст, масалан, дигар мардум мунтазиранд, ки фикр андешаашонро бигӯянд, вале худат омадӣ мавзӯи аз тарафи дигар мебарӣ. Не, мавзӯъ гап сари ӯра гуфтум, та ки ман чӣ мақсад дорам. Мақсад, шумо ягон барномае надоре, ки ман муҳоҷирам, ман ҳақ дорам, ки гав занам, шумо гӯш кунед бояд. Шумо каси мо ҳамкорӣ доред, каси Раҳмонов неку, муҳоҷирора шумо хезондед, ки пеш доред. Дӯст азиз, ман барот вақт додам, тақрибан на 3 дақиқа мешавад, бурди мавзӯъ як тараф дигар. Сари мавзӯъ бигзар, вақт гапта бугӯ охи. Ҳоло чи аст, ки дигар сари мавзӯи шумо, ки мавзӯи шумо хомай охи, чӣ Эмомалира Макарон гуфтан, Эммануэл гуфтан, ин чӣ мавзӯе охи вообще? Як дақиқа. Бародар Ҳасанов, як дақиқа меран. Нигоҳ кун, дӯсти азиз, ту ҳамчун як тоҷикистонӣ, вақте ки намоянда, яъне президенти Тоҷикистон, агарчи диктатор аст, ҳар чи боша набоша, президент аст дар Тоҷикистон, ба ном ози президент Эмомалӣ Раҳмонов аст. Вақте ки меояд дар хориҷ, аз телевизиони расмии як кишвар, масалан, як бор не, дуввум бор аст, сеюм бор аст, ки таҳқир мешавад. Оё ин таҳқир ба мардуми кишварат нест? Таҳқир ба миллатат нест? Аз ин ҷо, масалан, русҳо ҳаво намегиранд, ҳар рӯз дар кӯчаҳои Русия тоҷика бозам таҳқир кунанд, мардуми Тоҷикистонро бозам дар зиллат бипартоянд, ҳар гапшо бизананд, чун мебинанд, ки дар телевизионҳои расмӣ чунин гап зада мешавад. Пас дига оно мегӯянд, ки барои ин миллат ҳар чӣ кардан мумкин будааст дига. Ин мавзӯъ, мегӯи, мавзӯъ хом аст. Ин мавзӯъ мавзӯи номус аст. Э, бача, ина Эммануэл гуфтанша, ҳазор проблемае дар даруни Тоҷикистон аст. Шумо шоха ба шоха мепаре, айза дамон мемонӣ, ай Ворух, айш якча ҳал кине, якча пеш ай Радиои Озод шумо бугӯе, ки инами кор мешавад, сари раи ҳамия мардум шумо бигире. Аввал кор буд мешава, мебаранд, сари суд мероранд, баъд шумо мехезе. Худат чӣ кардӣ барои Иззатамон? Худат чӣ кардӣ барои Иззатамон? Худат чӣ кардӣ барои Иззатамон? Ман ҳечи накардам, шумо хайб кардесте, хайб. Ин хайб Шумо нест. чӣ кардед барои мардум? Дӯсти азиз, корҳои Иззат Амон то куҷо рафта истодааст, худат хабар дорӣ? Рафтест, вай дар дасти душманаш ғалтидага, корша. Корҳои ҳуқуқиш, он озод мешавад, намешавад, дасти мо нест. Мо кормонро анҷом медиҳем. Он дасти диктатор афтодааст ва диктатор он худаш тасмим мегирад. Мо то кореро ки метавонем, анҷом медиҳем. Ҳоло худат чӣ кардӣ? Мо корҳои ҳуқуқӣ анҷом дода истодем, худат чӣ кардӣ? Ман як шаҳрванди оддӣ, ман чӣ кор мекунам? Ман мардума мегӯям, ки Масъулияти шаҳрвандӣ надорӣ? Масъулияти шаҳрвандӣ надорӣ? Дорум. Дар як масъулияти шаҳрвандӣ ту чи аст? Масъулияти шаҳрвандӣ шахсан чизи озод ма гуфтан, гапи озод ма гуфтан. Хуб, гапи озод гуфтан ҳамин тақво танҳо? Як касе ки дирӯз аз ҳаққи дифоъ кард, имрӯз намебирояд аз ҳаққи дифоъ кунӣ, ки фардо навбати худат мешавад. Дифоъ кардестам. Назар ба шумора, назар ба шумора, мо дар ҳамин Россия хеле дифоъ кардем, хеле она депортатсия карданд. Чеҳрата ку нишон бутӣ. Чеҳра мана, дар ту боварӣ надорум, дар ҳамин гурӯҳи экстремист. Бародар Убайдулло, яъне ин инсона шумо намешиносед. Ин инсон ба кадом чеҳра дуромадагиаст? Ба як чеҳрае, ки гӯё ки ғамхори мардум аст, халқ аст. Шахсан ҳаракати сиёсии, ки ма аз ягон халқ, мардум, ягон инсон, бигем, должен нестем. Ранги Эмомалӣ ба шири очамон қасам нахӯрдем, имрӯз ва ояндара ба душ мегирем. Аммо ҳамчун тоҷик, тоҷикистонӣ, ватан ва ватандор, ки ватан аз ҳамаи мо аст, имрӯз мо майдон баромадагем. Мефорад, Душанбе дар саф ростша рафтем, намефорад, ҷорбабии кӯчаро руфтаам, меги даши гуфтиам, гапҳои қатъи ҳафташ када нашидем. Ине мон, монаш, монаш, монаш суҳбат. Не, куҷо мемонемш? Иҷа 100 одами дига интизор аст, суҳбат кина бояд. Каромат, Каромат, монаш, беста, ҳозир пайваст шавем. Каромат Шарипов, бифармо. Монаш. Каромат Шарипов, бифармо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом. Бародару созен, хубе? Ташаккур. Эози дуромадагӣ бачаи ягон мубориз да ягон мухолифта бовар надора. Ӯшта медроя, ҳамин гапа мезана, иҷа медроя, ҳамин гапа мезана. Ба Астанаев, бародар. Мардума ира программаш ҳамин аст, ки бояд бидроя, якба бечора ҳаст, мардикор ҳаст, ғариб аст. Ира программаш ҳамин аст, ки бояд мардума бовариша бишкана, ки юда бовар накунед. И ба ҳамин барнома медроя, и ҳар дафъ медроя, айнан ҳамин барнома хати. Дина барномаи Шавкати Муҳаммадам ҳамин сухана гуфт: рӯ нишон бите, гуфт, ман ба ту боварӣ надорам, гуфт. Иҷам ҳамин кора кард. Бародар Астанаев, ман тара чӣ гуфтаниём? Ҳози пешниҳоди зура кардӣ, ба ҳамун насиҳат буд, чӣ буд барои ҳамун Путин? Не, як танҳо Ҳамун насиҳата барои мо бикӯ, охиамира мо бикунем. Охиами Путин чӣ кор мекунад? Иззата мегирад, президент мона, худмон кунем ҳамун кора. Бародари азиз, аммо Чӣ, мо карда наметонем? Иҷа як сиёсат аст, бародари азиз, иҷа сиёсат аст, ки форад нафорад, бигем, ки ҳар як давлати кӯчак зерҳимояи як давлати бузург мешавад. Яъне ки давлатҳои бузург як давлатҳои кӯчака, мисол, зерҳимояи худ мегирад, защита мекунад, защита мекунад. Аз он ҷумла мо защитаи ҳамин давлат дар қарор дорем. Бибин, 201-м дивизияш дора ва ғайра, шартномаҳо, договорҳо дора, яъне ки давлат бештар қудрат дора ҳамин ҳолата. Аммо гапи ман ин буд, ки дар айни ҳол ҳозир аз Эмомалӣ дида бигем, чӣ барои оппозитсия, чӣ барои мардуми дохил, чӣ барои мардуми хориҷ иззат ва чӣ барои худи Россияам иззат, амон бигем, ки хела хубтар аст аз Эмомалӣ ё ки системае, ки Эмомалӣ дора, ё авлодои Эмомалӣ, бачаи Эмомалӣ, аз ино дида каме хубтар аст, яъне система. Хай, сиёсат аст, бародар, ака, ҳамаша мо чӣ карда наметавонем. Мо худмон инқилоб кунем, бисёр ҷавоное, ки дорем, ки зеби боз бигем. Аз Каромат Шарипов, роҷиб ба мавзӯъ бирем, агар имкон дошта боша, нагзарем ози сари қазияи. Ба мавзӯъ чикор кунем? И лаънатӣ специально ворух нарафт, задагия гуфти ҳами Муҳаммад Иқбол, и мардума задагия, и специально омад, ҳами падариш чизе буга, ҳамира мекуна, охи ҳами Путин. Масалан, ягон ҳами кура медонад, ки ҳами кор аён. Яъне ҳамин обрӯи худша пас намекунад, ки вақте ки масалан дар кишвари худ чанд нафар мемирад? Обрӯи номус, обрӯи номус, иззат, и задагия иёда нест. Пул. Дӯсти азиз, ин ҳамира дидӣ? Ина як, ина як, ин ҳамира бибин. Ин сайти президент аст, сомонаи президент. Дар сомонаи президент рӯзи 10-ум, 10-уми 05, соат 10-и рӯз, ҳоло ки 9-ум худаш дар сафар буд, ҳамин рӯз омад. Нигоҳ, рӯзи 9-ум дар ҷашн буд, рӯзи 10-ум субҳи барвақт нигоҳ, ки барқияи изҳори тасаллӣ бар раиси Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Муҳаммад Ашраф Ғанӣ. Дидӣ, таслия баён кард ба Ашраф Ғанӣ ба хотири оне, ки чанд нафар дар онҷа дар инфиҷор ҳалок шуданд. Ҳоло хуб, дуруст аст, ки бояд ин кор анҷом бития, яъне чаро ба инҳо мераса, вақт дора, аммо ба он ворухиён, ба он 20 сарбоз, ба он 20 касе, ки дар онҷа ҷони худ аз даст доданд, ба онҳо вақт надорад. Аз Русия не бигем, агар банд бошад, худаш тавонист ку Русия бирава. Охи, дар ҳолате ки дар дохили кишвар гап хабар безеб, дар онҷа тақсимоти замин рафта, ҳолати вирус, ҳолат фазои иқтисодӣ ҳама хароб, бояд меистод, ягон корро анҷом медод, аммо тавонист уҷа рафт. Ҳоло бар ногашта таъзия баён мекунад ба ҳукумати Исломии Афғонистон. Масалан, шаҳрвандои мо, чин шаҳрвандои Афғонистон арзиш надоранд барои Раҳмонов? Каромат Шарипов, хел чӣ фикр дорӣ? Арзиш надора. Чаро? Арзиш надора, бародар. Дар инҷа чӣ хел мегӯянд, худшон хоҷагии хориҷӣ, хоҷаи хориҷиёш чизе буга, ҳамура мекунад, бародар. И ягон арзиш, ягон иззат, ягон обрӯ барои ё неста, ё надора, ёро намедонад, ё чиза номус чия, ё намедонад, фақат пул, пул, пул. Худо нигаҳдор, бародари азиз. Агане биё, дигар бачаҳорам суҳбат тим, иншоалло суҳбат кунанд. Гулӣ, бифармо. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар бораи Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам, дар бораи беморхонаҳо. Хоб. Мара ҳамин рӯз апам телефон кард, зиёда аз 5 сол шид, касали рагай. Ҳамин рӯз ҳамин хел гирия кардеста, ки агар ки ман пеши духтур ки рафтам, дар кисаи вай ки 100 сомон ки насихидима, мисол, ман вая пул ки натимара нигоҳ намекуна. Чанд бороҳо ҳамин хел, бовар кунен, ай ҳамин як химияи вай ай 2000, 3000 болоҳай. Вай худаш як бевазан боша, ду гудак дошта боша, вай ай киҷо меёва? Вай дар духтур метиҳав, дар уколаш метиҳав, дар кисаи вай пул месиха. Инами порахӯрӣ нестай? Дар киҷо адолатай? Дар киҷо инами духтуро мегӯянд раҳмхӯрӣ мекунанд? Ай киҷо раҳмхӯрӣ мекунанд? Мушкил дар ин аст, ки мардуми мо имрӯз мутаассифона аҳамият наметиҳанд ба хеле инами хеле фазоҳое, ки болои мо эҷод карданд. Бояд мо шумо бояд Болои ҳар як нуқтаи ҳамин кишвари худмон аҳамият битиҳем. Аз рӯзи аввал бояд аҳамият метиҳем. Ҳоле ҳам сари вақт аст, ки мисли шумо шуҷоат бояд ба даст овард, шуҷоат пайдо кард. Инам хеле нуқтаҳоро бояд омад гуфт, ки ин ҳамин имрӯз рух дод. Хомӯш наистед. Ҳар як кӯчактарин мушкилота шумо бояд бигин, талаб кунед, ки инами кор сурат нагира. Ҳал аз як хомӯшия ихтиёр карден, инами хел болои мо шумо фишор овардан мегирад. Бовар кунед, ҳар як инами корот меғалта пеши ами коргар, коргари калонаш медрои, исш медрои, усш медрои, инами пул меганда, пул, рӯи рост пул меган. Дар киҷо инами туғрӣ меояд, дар киҷо бечора халқ худаш нони хӯрдан надора ва ё ҳамин рӯи рост мегам, ма да пул бите, инами корта буд мекунам. Дар беморо тиҷорат мекунанд, бизнес мекунанд. Бале, ҳамин барнома аст, агар тамошо кунен, гули, яъне барномаи бидуни парда, хато накунам, 17 ё то 18, айнан дар ҳамин масъала суҳбат шидагиаст, масъалаи духтур, духтур ё қассоб. Бо кошке ку ҳамура туғрӣ бинависонанд, ҳаму дорвора менависонанд, яборги касалаш мекунад. Охи ман намедонам, дар и Тоҷикистони мо чӣ гапа, чӣ хабара, и чӣ хели духтурана, и чӣ хели коргарана, то пулшонати корта буд намекунанд. Бале, модари азиз, агар модари азиз сухан дигар надошта бошем, сухана ба дигар бачаҳо рафтем. Хеле мардум дар поёни. Хоб, як бор ҳамин Душанбера ин наку дабад ку Душанбе чӣ мегӯ дар суҳбатҳои ҳамин модар? Хоб, мо ку ин ахай аз гуфти худат дар берунем. Ин ҳамин модара чӣ мегӯ дар гапош? Ман худам ҳамин қазилморо дидагим, ҳамин қадар корора дидагим, ба худо бовар ки ҳамин хел ҳеҷ вақт ку ман боварӣ надоштам, ки ҳамин ба ҳамин дараҷаҳо меояд. Ман вақте ки омадам Россия, ман ҳамаша фаҳмидам. Ман гуфтам, ки ҳамин одамои мардое, ки мардои тоҷики мо ҳамин хел пайдо шаванд, ки ҳамин хел ҳама чиро рӯ бурорану ҳамин аламу дардмона гап занем. Бале, бале, бале. Ҳамин хел ман орзу доштам, ки ҳамин хел одамо, мардои тоҷики мо бироянд, ки ҳамин дарди алами халқа бифаҳману мисол ҳамун халқ дарди аламша бигад ба ҳамин мақомоту, ба ҳамун мисол боло болотарош, ки шотиман, ки чӣ мегӯянд, дарди халқа мефаҳманд, мисол я раҳмшон меоянд. Бовар кунед, ман айму Тоҷикистон ман худам ку наёфтум, ҷои коре наёфтум, ки ман ду гудак ман ку дар ҳамун ҷо бихӯронум, бипӯшонум. Хестум, Россия омадам. Ман то ҳозира ман дар Россияям, ду гудаки ман дар Тоҷикистон. Фақат ман шабу рӯз ман фикри фарзандома мекунам, ки фарзандои ман чӣ хел тарбия меёбанд, дар куҷо чӣ мехӯранд, чӣ кор мекунанд. Ман мехоҳам, ки фарзандои ман ҳамин хел фарзанде шавад, ки мисол хизмати халқа кунанд. Душанбе ҷавоб де. Душанбе ман пеш ай Россия омадагим да, ман вақте ки ман касалӣ доштам, пеши домправление рафтам, ман гуфтам, мара камбизоат бизгаронед, ман мисол зурм намераса. Хес анамо домправлениера калонашем хел ку ба сини ман нигоҳ кард, гуфт, ки ҷои ту камбизоатай? Воқеан дарднок аст, модар. Модаро, агар иҷозат бошад, як лаҳза ман инҷа ба мардум хайрхуш кунам ва бародар Салмон иншоалло ки эфира идома метиҳад. Ба хотир мо вақти ифтор шудааст. Модар, бубахшед, дар вақти дардтон шуморо шояд қатъ кардем. Иншоалло ки бачаҳо мешинанд, гӯш мекунанд. Дар мо вақти ифтор шудааст. Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Иншоалло. Хуб, феълан шуморо ба Худо месупорам. Салмон, ман хориҷ мешавам. Худо нигаҳдор. Саломат бошӣ, бародар. Душанбе чӣ мегаи, модар? Хуб, агар оғои Салмон мо лозим набошем, агар яъне ки ба зудтар худи шумо суҳбат кунем ба ҳамроҳи мардум, мо ҳам дар поён, дар палатаи поёнӣ. Бо як гапи дигара гап занам, ба қарибгии нами очай ман рафта аю.